шаҳри Турсунзода яке аз шаҳрҳои саноатӣ ва дӯстии халқҳо ба шумор меравад ва дар ин гӯшаи хоки ватан халқияту миллатҳои гуногун зиндагонӣ менамоянд. Бо мақсади вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ нақлиётои мусофиркаш низ дар маркази шаҳр ба танзим дароварда мешавад. Бо дастгирии мақомоти маҳаллии шаҳри Турсунзода имрӯз тамоми нақлиётои мусофиркашонӣ фаъолияти худро аз терминалҳо бароҳ монданд. Нақлиётои мусофиркашонии хатсайри Турсунзода Душанбе, Турсунзода шаҳри Ҳисор, минбаъд аз терминали ваҳда 2012 ҳаракат менамояд. маркази шаҳр назди муҷассамаи қаҳрамони Тоҷикистон Мирзо Турсунзода бошад ба яке аз гузаргоҳҳо ва ё хиёбонҳои зебо табдил хоҳад шуд. дар шафати бозори марказӣ бошад одамон озодона рафту омад менамоянд. инҷо гулдонҳои зебо гузошта шудааст ки табби бинандаро болида месозад. хеле ки ҳама медонад, дар кӯчаҳои марказӣ назди бозорҳои шаҳри Турсунзода танбашавии зиёди воситаҳои нақлиёт ба назар мерасид. ба ҳамин мақсад роҳбарияти шаҳр иқдоми некро ба даст гирифта барои озод гаштан дар кӯчаҳои шаҳри Турсунзода терминале ки имрӯз ҳама замонавӣ аст ваҳда 2012 дубора ба истифода шуда ба истифода додаанд. терминали ваҳдат имрӯз ҳамаи шароитҳоро муҳайё мебошад ва ҷои кушод барои ҳамаи воситаҳои нақлиёт ки беруни шаҳр дохил мешаванд ҷойгир карда мешавад. ҳозира шуда аз ин терминал хатсайрҳои Душанбе, Турсунзода, Ҳисор, Турсунзода фаъолият карда истодаанд. дар воқеъ чанде пеш рафту омад дар назди бозори марказӣ хеле душвор гардида буд. нақлиётҳои зиёд ба танбашавӣ рӯбарӯ мегардиданду ба равои одамон монеа эҷод мекард. акнун бинандаи азиз қазоват намоед ки дар ин кӯча равои одамон хеле озодона сурат мегирад ва назди бозор симои идонаро мемонад. мо имрӯз хеле хушбахту сарфароз ҳастем ки дар фарорасии иди наврӯз дар шаҳри Турсунзода раиси ҳукумат бисёр як кори хайреро ба анҷом доданд. яъне терминали ваҳдатро кушоданд ва ҳама мошинҳое ки мусофиронро ба шаҳри Душанбе, Қурғантепа, Хуҷанд ба ҳар куҷое ки мебурданд онҳоро ба инҷо оварданд. хушбахтиаш ҳамин ки мо ки албатта ба ҳамаи шумо маълум аст ҳамсарҳад ҳастем ба республикаи бародарии Ӯзбекистон ва меҳмонҳо аз дуру наздик ба ин шаҳри саноатӣ яъне саноатии шаҳри Турсунзода омаду рафт доранд. бисёрам кори нақс шуд ки шаҳр хеле тозаву озода аст ва ин иқдоми неке ки раиси нав гирифтанд. мо дар кору зиндагӣ ва корҳои раиси нави ҳукумати шаҳри Турсунзода орзуҳои нек таманно мекунем ва хушбахт аз он ҳастем ки хело шаҳр як намуди зебоӣ, як намуди идона, як намуди тозагӣ дар шаҳр ҷорӣ гаштааст. ман имрӯз ҳозир аз назди бозори ҳамон марказӣ гузаштам. бисёр ҳам тозаю озода гулҳо вай чизҳои қутиҳои гул мешинондагии ҳамин хел чизҳо дар он ҷо ҳам мондаанд. ҳам шаҳр тоза озода аст, ҳам шаҳрвандон метавонанд ки озодона аз он ҷо як хариду фурӯхт кардан гиранд. аввал як бенизомӣ буд, бовар кунед, як бенизомӣ. мошинҳои таксиҳои мусофиркаши Душанбе унҷо буданд, ҷамоатҳо буданд, деҳотҳо буданд. бисёр ҳам як озодӣ аст. якҷон ташаккур. با تشبوسی سرور معظم کشور پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت جمهوری ازبکستان شوکت میرزیویف امروز گذرگاه‌های سرحدی باز شدند و آمدن مهمانان هر لحظه به شهر ترسونزاده به نظر میرسد. با مقصدی سزاوار استقبال گرفتن مهمانان باید ما ساکنان شهر ترسونزاده مدنیت شهرداری و شهرنشینی خود را بلند برداریم، زیرا مردم تاجیک با مهمان‌نوازی و مهمانداری خویش در بین دیگر خلقیت‌ها شهرتی خاص دارد. باید هر یک ساکن خودآگاه و دوراندیش شهر ترسونزاده نسبت کارهای آبادانی به فرق نبوده پیوسته تلاش نماید تا یک گوشه خاک وطن دیار را آباد نماید. صابر جان سعیدوف، سیفالدین ابراهیموف برای برنامه اطلاعاتی خبر.